Мебинем Старексора. Кане як нархш чӣ хелай? Так. 2013 сол 7 миллион 270 вон. Пробег 151 ҳазор. Ана Старекс. 2000 чандум гуфтем? 12 гуфтем. 2013. Автомат коробка. Состояние машин. Ама нархи ма мегум ба курси вонан корейсиян, яъне ки пули корейски қатиян. Пуштиш чӣ хеле эҳсос кадаги бекарш чор одам мегирива, даршиш багажа чӣ меши кадаги. Ай ба хайрай. Ина хеле. Так, бу касте Старекс. Ин оҷода ҳаст. Ама нархҳо бародаро Южный Кореян ва мо ҳам қарор дорем дар Южный Корея. Кане нависед бо чӣ кор кардан нархҳо чӣ ва мақсад ки видеоҳои мо аксарияташ аз комментарияҳои шумо вобаста. Менависед, савол метиҳед, мо ҷавоб мегӯем. Давай наи Портер Алекса мебинем. Так. 2015 12 миллиона 100. Пробег 74 ҳазор. У нас состояние Старекс. Потом бинеда. Ай, нет. Я бор давонша, ам хел мебинем. Дарш маҳкам инаш. Так, даршавӣ кардем. Коробка автомат. Ҷавоб бад мондаган. Камтар неудобный дар киниш мезана дига мошинда. Ишам хариб да чи ва ё хелиан пуштошон. Багажан чимчиан. Ёки баъд ауҷа переделка менамоянд, сканкашон мемонанд тоҷикова ёки ҳамиҷа мекунанд мебаранд. Намедонам, короче, нам хеле на состояниш. Зардаш ба фикр нархш нест, пайдо ҷиҳати дига аст ва мебинем. Так, нархи дигариша мебинем. 11 миллиона 200 вон 2015 ишам 50 ҳазор пробег дошт. Так, дига чӣ ҷои дарун биниша? Ну, давай хай мебинем. Коробка автомат. Чизашамаш автомат, короче. Бине, иш уже скамейка доша дида, иш во нормальный. Инаиша бу камтар буда значи. Скамейкашам. Зарча бинем кани чие, чи ҳунар дора. Так, 15 миллион 2015 21 ҳазор пробег дошт. Вообще кам на состояние, мақсад кам гаштаги. Нархшон хай қимато. Конечно, коробка автомат. Состояние хай набинет хтон. Так, мерем дальше. Дарвонша мебинем, ина. Баъд не. Камера. Камера задний. И ранги кинои ҷекчанда аста ки ҳатто авқот мефурӯшанд. Конечно, камера мегирӣ, авқот фурӯхта ранги ҷекчанд мегардӣ дар Корея. Хулос, ин буд як видеоаки майдааки мо барои шумо аз Кореяи Ҷанубӣ, аз ауксион, яъне ки мошинбозор, ҷое ки берун мошин мефурӯшанд, аз ҳамон ҷо. Хай мебинем бо ку чӣ гапҳо мешавад, чӣ хел мешавад, чӣ мешавад, бо чӣ гуфтанем. Хай видеоро паҳм кунед, бисёр бародаро интересат доштанд, мисол интерес нашуд, бисёриё мефоришӯ ки нархнаворо бишнаванд, бинанд. Бисёр вай мекарданд, фурсат фаро расид, партофтем. Ай мо ҳам қайдаст омад. Кани мебинем результати шуморо. Гира поделиться кунед, то дигаро бифаҳманд, нархнаво огоҳ шаванд. Баъд саволҳо бошад, чӣ хеле ки гуфтем, метавонед комментариҳо да нависед, то мувофиқи комментариҳои шумо мо амал кунем. Инам ҷое ки мебинед, ҳама мошин ду этаж, се этаж.